Гӯш ман дар дилат мондам. Сағира мегӯй, қарздор нест. Компот, шоколад меварди, мегам кӯдако ку, барое ки райдер куҷо, абада куҷо, барои соперники протившон ку. Ина организаторе ки батл гузарондастан ку, кадомиш резинка накардаста? Агар ки нама хича дор мекашиданам турбаи дарини спринтер, ман ба худо зарар мерафтам, сума мегирифтам. Те я сомона 60 дирам дар разборка бошӣ, ман 5 сима додам ора бесум бурдагиам. Раҳмат, ака, бахшиш, сум надоштум. Хайр, э бача, ака, э гап нест, раҳмат. Салом алейкум, бачаако, салом алейкум, бародарои ман, салом алейкум ҳамаи подписчико даву касе ки ҳамаи видеоро ҳозир тамошо дора. Созем, бачаҳо, хубен? Умедворам, ки соз ҳастен ҳаматон. Ва сеюм барнома бо ҳамун мо хаёз ин Наврӯза занг мезанем нави гемсира ку, да куҷоя гапмон агар бигира, иншоалло рад накуна, даъватш мекунем, меоя ва қатиш як шови нормалӣ мекунем. Боз навика занг мезанем, пеш микрофон дамгиремш. Гудок рафт. Салом алейкум. Ва алейкум. Сози, хуби, Наврӯзҷон? Шукр, ака, хуби, коро хуба. Шукр. Ами Тоқи ТВ даим намеоя, барнома кунем, Наврӯзҷон? Меём, ака, чӣ ване? Чанд қап аст? Чанд қай мақут, ака? Чӣ хел чанд қай? Барномаи тай, ака, чӣ хеле мехоҳам, хеле барш, ака. То сера ҳисоб кун, дар бар мешавад? То як ҳисоб ку, ака, қатитан. Як. Тамом, ленда инҷа. Э, салом. Салом алейкум. Респект, додарай, лен мешавад. Сози, хуби, Наврӯзҷон? Алло, ҳамадура, ака. Гап нест, бовар надоштум, иқа тези бад меои, суръати ай самолётам тез будай. Гап нест. Хак ваъдамон, акам, ваъда кардагимон чанд сол шида, ака? 5 сол шид. 5 сол пеш мо ҳеҷ ка будем, ака, барнома мекунӣ, брат, гуфтам, хорошо, ака, барнома, барнома. Дурӯғ абинам ҷо да туфте. Дорем, ака ҷон, канал мекунам, якам дерояда шерояда зинда кунем, бародар. Баъзе ҳам мешаванд, иншоалло. Подписаться шапак кунем, кинам. Қати ту ба фикрам шеърам намеяв, хай, кӯшиш мекунем. Қатима, ака, хай, конечно, одамем, ака. Шаира и қатила ягон хе чиза. Қати шикорчи сир мекунӣ шеър, ака, насиб боша. Хай, сози, Наврӯзҷон, саломатиҳо чӣ хел? Ҳама нас хуб? Чӣ хеле ки ралика муаллифӣ накардам, фабрика муаллифӣ накардам. Як дақиқа, бахшиш, ака, бахшиш зиёд. О, брат. Хитка. Ва фикр мекунӣ, барои барнома дар ман уже буд мешам. Кора бояд ман бикунам. Ма ина дарини барнома дар телефони хита вар доштем, оз бо мебинӣ чи дар видеода. Иҷаша мемонем. Ани мешавай, хелам 100% баъзу. Хоб, майли, Америка занг ака. Ай чи Америка? Америка, ака. Тра нами дури дур, ай садбар густа занг мезанам. Не, не, ака, ба худо, бисёрам бародару ёвонда ваъда. Америка ман номерош адин мегафон буд, чи хели. Чӣ кардаги, ака? Чӣ кардаги? Гап фикр ку. Роуминг, ака. Мегафон ҳамеша моби гапа бугӯй ба миллион. Бовар кун, ҳам тоҷики мо дар любой ҷо раҳшам меовард. Хай, тамом. Хай, хулоса, Наврӯз, хуш омадӣ, ҳазор раҳмат, ки даъвата рад накардӣ. Ташаккури зиёд мегӯем барои омаданат. Кира ака, ту бояд пешаи Фаридун, яъне пешаи Инфави барномада иштирок мекардӣ. Ман уҷо якум барномаам қати раликай дар охир гуфтагим, ки касера ки мисол мехоҳен дидан, дар комментария бинависен, касе ки номуш бисёр чӣ гирифт, бо ҳамонро даъват мекунем, рад накунанд. Икора фаридури фақат, ака. Икора ҳозиража икора гуфтесам. Фавик. Навик ва ягон ики, не, икои серьёзни, охи, икам ба ики дора, охи, пра челик пилик ни бой чиз не ки икои серьёзни. Бала, ман бояд дар ҷои ту межам, а исном хушрӯем, Навик. Ба бала, ҷуалиш кунам, ака. Серьёзно, биё, таиси бишин, бачако, ман аиси хушрӯем да телефон тароги. Ки мо, акам, шукр, любой тараф хеле безеби стид мекунем. Ту безеби. Хне асушени руда боша. Ами батли ки да ма ами гапи ти да ку гӯшам ҷунбида, ага медони, ба номи худо, да батли ки хатеми би, баъд суратат мекаша, чумчпо мекаку, баъд ту мегӯӣ ки о бла, ба худо, ман кайф кардам. Мара наханд, ки расоми ма Аллоҳ. О, чӣ хели гап дар сари ту зад, ба худо, ма Кайф кардам ҳамунҷа шуда. Ку ягон ки ягон зара фикр мекардам, ки баъд уже надор мешавад, гудакдор мешавад. Ҳичи аҳамият намедиҳад. Расоми ҳар як одам Худо Аллоҳ ҳай рост мега. Наврӯз бародаро барои безебӣ ҳеҷ кам нахандем. Даст по надорам. Бале, бале. Ҳазор бор бояд шукр меган, зиндагӣ мекунам. Чӣ ба мо шукр накунем? Бале, ба Худо иқа неъмате ки Худо мо намета, чишми бино, гӯши шунаво, ҳамеш уже як давлат ай худаш, мисол, дасти пои солим. Гуфти шӯхӣ мекунем, ака, шоу мекунем. И як ҳамин хе гапо қатъи чӣ хеле шидес айтам, чӣ дори чӣ хеле. И риш, ака, ҳамун чиш қатъи мерава, ҳамун файзи баракат чӣ қатъи мерава. Ака, риши та сабаби бежилетия ба фикр. Не, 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 ака, риш абе сабаб шама гумуд, эрод нагирем, бародаро, камен дар он гап масъала безеб нанависен, масъалаи ришда. Як се чор рӯзи дига ҳам хеле риш места, кайфи риш ҳама гирем, баъд мерем полный риша мегирем. Рангимат. О, загран мегирем. Ман пасти баъд не, хай мемонам. Ак, хай, майли, темура мегзарем. Хулоса, номи ту бисёр гирифтак дар комментария, ай ту Фавик бисёртар ай ту буд, ай сабабе ки дина трама занг задам, навардошти телефонома, ответ надодӣ, телефон таус ки дов намебахшам. Телефон чӣ кардӣ? Номи ту бисёртар гирифт, дуюм ай Фавик бисёртар гирифт. Ай сабабе ки дина ту мисол занг задам, ман намедонам чӣ ба ҷавоб надодӣ, чӣ хеле шид, Фавика файрод кардам дар барнома ай ҷои ту. Хай, навози. Хай, додаро ҳастанд. Ҳама додаран, респект гудам, ҳазор раҳмат. Хулоса, хеле хай, мерем савол ҷавоб, савол барнома қад тамошо накардӣ, қатиралик. Хай, ягон ҷо мерем, куҷо барам? Ака, успеть накардам бинумаш. Успеть накардӣ? Моем успеть мекунем. Не, не, ба худо, ака, момент чӣ момент теба даёдум нест, ба худо, хеле ковер шадид. Хаёл ба будро. Биниш. Ду бузбала хеле меги старек заштагим. Часпидагим. Аммо ҷанак як кас комментария нависа ки акам столот макам тарис мо наидум, аки мо столомо хеле дур буд, просто ҳамои хеле объёмный. Ина нави ка мегӯ як километр айма дурай. Сагира ранг бешин кай. Биё мерем. Хай, хулоса, барнома ҳами ай панҷ савол ай. Просто саволат метем, хай, адуши ҷавоб те, да, мақсад. Саволи якум. Ягон бор ай пишти ралик ҷанг кардагӣ? Барнома нав сар шид. Ай пишти ралик ҷанг кардем. Раликам ай пишти ма ҷанг карда. Не, иҷа савол да тай. Ягон бор ҷанг кардагӣ. Ҷанг кардагӣ? Ба кадом дили гурда ту ҷанг кардӣ? Короче, як кас лезить кард, иқа халос кардем, нашид. Ба худо, не, гап ҳамардаш хеле халос кардӣ? Не, хай, соседам, бародаро. Ту мегӯ ман пишти ҷанг кардам, халос кардан ҷанг. Ана ман халос, халос, халос ки гап шинавидум. Я аккурати безеб шинавидум, баъд период. Ман мебидум, намекардам. Аккурат вазмин буд. Не, ака, аккурат вазмин. Чӣ хеле ки ози чӣ хеле тез омадӣ, кон хеле ба фикрам. Нигоҳи хеле, ака, ҷон, баъзе ҳолатҳо да ку, баъзе ҳолатҳо да намешавад дигар, бояд действовать кунӣ уже. Не ки ту накардӣ амро. Не, кардам, ака. Хай, ралик шоҳиди зинда, бо худаш бига охи. Бо қаҳрамонии ралика буместем. Значит, ҷанг кардагӣ. Ай пишти ман гап зага. Ай пишти ралик. Қатъи ма сераз яъни. Дальше дар шояд бо ҷанг мекунем. Қатъи ма сераз ҷанг кардӣ ай пишти ралик? Қатъи Азия ҳам ҷанг кардем. Амин ханда мегирам, биханд, ози гӯш ман дар дилат мондам. Я навча серьёз мегира. Сағира мегӯи қарздор нест. Ба худои гап ҳози фикр кардам, бачаҳо. Чи ҳози дар сарам зад яке. Мешава ку мега ягон бор нагузида, ягон бор чӣ накард, ман гуфтам бейра барномаро бугӣ накунам. Ягон гапи нормал яке ҳамин дар сарам зад. Если чо, марам чемпиони фристайлам навид. Ман қатъи нормал мерам. Не ки хай. Барои ман хеле тарсидастам ки як ма бисёр хондам ки баъд ки Не ки гап дар бораи ман сераз яраф як чи даёдум зад. Трань молодеси, қандо табза. Чӣ кор кард? Намедонӣ, гап дар бораи ман сераз ярафте, саи худ на молодец не ки. Нигоҳ кард, 2004 буд ё шаш буд, азиз. Не, не, 2000. Короче, гудак буд, азиз. Доим омадам, калон шудем, аҷоиб як гала кор кардем. Ҳамура мегӯм ки ин ҳоз як кори зурд ҳам мегӯм, қатъи молодец трам ки сағира 200 сима қаси тайхезе бизби 3,5 ҳазор кади гирифтӣ. Трай молодец, сағира. Ира маҷбургир мегӯянд. И нагирифт, ӯ бечора маҷбур дод. Бла, гап надорум ба беинсофӣ. Нахуд 200 сима 3000 кунӣ бигирӣ. Хай, саволи дуюм. Короче, иҷа гап наёфт, навик ҳеч кадом, сразу саволи дуюм да бигзарам. Видео та дидем, короче, Наврӯз нав видео кадай, охирон видеотай ма дидам. Айшон МС бахшиш пурсидӣ. Ростай? Бахшиш пурсидӣ? Хай, молодец, мақсад кан тавза. Ман мебудам, бахшиш мепурсидим, не ки мақсад ту бахшиш пурсидӣ, кори хуб кардӣ, зур кардӣ. Не ки агар ма Шон МС мебудам, то ҳамин канали Мирзошоҳ 50 000 намекардӣ, намебахшидам. Касе мебахша, намебахша, чи хича. Не ки бубахша, набахша, канали ту акамо 50 000 мекунем. Гап нест, раҳмат калон, шӯхӣ мекунам. И гапҳоро ба дил нагӣ. Агар 20 бор ки меомадӣ, ман намебахшидим, шон мешидим. Ман намерам. Не, аки беқасам шава. Ман просто муроҷиат кардам, ман ҳамадан, не только шунда, ман ҳамадан муроҷиат кардам ки не, иҷа ман то агар зарар боша, хафагӣ, бубахшед. Кадом мебахша, хуб, барое ки кадом намебахша, бо хуб. Меҳрубон, бахшанда. Уқа бузургай. Уқа бузургиш мебахша. Мибанду мо чӣ ҳақ дорем? Хай, умедворем, ки як бор бахшиш пурсида будӣ, набахшида буда идоф. Напурсида, реально напурсида будам. Хеле ҷои катагию рембогӣ нест, не, ман напурсида будам. Иҷа гап задесем бе ягон катагӣ. Гӯш ки, якум бор бахшиш пурсидӣ, фаҳмидӣ? Як бор бахшиш пурсидагӣ, мо умедворем, ки ӯ набахшида. Баскагӣ бошам. Ана он чен охи? Чен ма репер набудам ака охи. Э, хай, нари нами чира, гӯш ки, ту ҳо гуфтӣ, ту як бор бахшиш пурсидагӣ Айшон МС. Не, аммо амку бо даёд нест, ама хе бахшиш пурсидагӣ нестм бо даун видео. Хай, хулоса, пурсидагӣ, напурсидагӣ ки мада фарқ надорад. Темуда пуш нестм. Ман мегум, бира бупурс. Хай, Айшон МС, як бор бахшиш пурсида будӣ, ака ма иҷа тайёр кардам барои ту, ки ту як бор бахшиш пурсидӣ, хай, набахшид, умедворем, ки идофам намебахшад. Ихтиёр дорад. Ака Шабоз, шӯхӣ мекунем, додарай. Наврӯзам трам э ту акаи, ба худо қасам айдам, ту акаи, додарай, в общем, бародарем, гап нест, зинда бошен, раҳмат калон. Саволи сеюм: ягон бор ай рӯи фристайлои ралик изо кашидагӣ да ягон ҷо? О, ай худат мондагӣ, ай ралик изо кашид? Ситуацияра нигоҳ, ситуацияра нигоҳ. Як кӯча қад гузаштаст, як се бори аввал изо кашидам, баъд дальше гуфтам, бес, и фахра. Бо гаштам то хурун ралика, гуфтам, бо абрада гузашти? Не, хай, ягон ҷо мегзари ку, хай, гудака хуай ҷо медонам, можда ақлаш нагира, ралик я нави кия, ине ки хам видеора мумкин дида. Ман ралик умуман дар гирди гӯша нест, ралик дар Варзоба, ман дар Корвонам мегзарам, компот, шоколад меварди, мегам гудака ку, ҳамин чиз як се бор сахт расид, ба гуфтам, беоли, хай. Хай. Равиямона. Туғри айва, ма агар ман мебудам ба ҷои та, фристайлои худам изо мекашидам. Фристайлои ман барои изокашӣ нестам охака. Барои азобкашӣ? Не, ҷамоа ҳама фристайлом буруқ қатӣ омага, ака, буруқ қатӣ омага ҳамаш. Чӣ хел? Ҳама комментария да бовар ки ту турсик пусик ма кандаги анака, оли изокашӣ бишуда, дига шарт нест мо изокашӣ, изокашӣ. Хай, ака, ту изо агар уқа изокаш мебудӣ, батл матл инау шаш ба як хеч зо намебуромадӣ. Ман уже тра медонам, ки изо пизоро задагӣ, мисол, сварка канда наместа изо. Ду чизи бо ҳам зид, шарму ҳаёу навик. Се чиз уже. Хай, ам хеле мақсад сад так шавад, якамай. Саволи ами охирон, ҳамин сол да, ҳамин сол то охири сола агар яке не, мумкинам хеле шава, ма уже ай ҳозир шидеса бификрам. Ҳо, не, уже ҳамин саволи ма шидеса, ҳозир мефаҳмиш. То охири сола ё ки ҳамин ягон қапас то саршавии соли оянда ай реп ҳичи чуд натӣ, бо хай пайм нашава, ягон чи нашава, як бор дигар репа бас мекунӣ? Не. Ай сар сар кунӣ бо? Планы дигар уже. Чиба? У давро дигар давро буд, на пацана ки беақли то қадар кӯчаҳои мардум, ватани. Ҳозир ба ақлше. Акоз ака, шукронаи Аллоҳ, ҳамин як чиза ба хума фаҳмидагем, ки ягон сорти одам тарзидан дар кор нест дигар. Бале, бале. Чизе ҳаст, ҳамин як ҷон дорем, кае ки мақсад вақти соатш меяд. Мегираш. Мерава. Ай чизро ки шумо қасарпаро намерафтем, мисол. Айдуми девонагӣ Исусу. Ҳам темаш. Правильно. Хай, и саволои мо, ҳамин гапҳои мо шӯхӣ, ай ту худат медонӣ, мисол, чизи моро мара медонӣ ку, акай қисмон ай гудакай чанд сол ши хуб ганда, мисол, рафтомад. Бас мекунем, мумкин дертара коли времяш биябад. Оли вақтш нест, беҳтарин. Хай, и хеле нагу, мумкин мухлисо зиқ шаванд охи. Не, хак, ҳама и дунё да ягон каси ма баъди намаст, ки акора қапем. Ту хеле ман аҳамият метам, як як ягон чизои мошини мекунӣ, ки меларзони репа, ами ки ман охад соҳаи реп нестам, ки мебинам охи, ман ютуб ту ман тамошо мекунам, ами меси меси я метлтони ам хеле чира. И охирон бориш ҳами 6-1 буд. Баъд и бо ягон чиз дига дар планот аст, ки ам хеле я хеле битакона? Ова, ова. Чӣ? Консерти гизала насиб иншоалло. Концерт хиёл не, ту чизои необычный мекунӣ. Концерт, концерт необычный, ака. Э, не, времяш бия, иншоалло. Сюрприз мешава. Хай, ягон хи подсказка. Концерти ман нест, уҷа ман баромад мекунем, тамом. Бародаро, кай буд, як 4 рӯз пеш буд, маслиҳат кардем. Бовар дорӣ, ки қади ҳами хайпое ки ина кади, мисол? Гап паростиш, мақсад гуфтам, ки ягон тема боша, расходиш да кушем, фоидааш дам кушем. Ҳамаи Тоҷикистон, тоҷико? О, бародари худмон. Тарафҳои ғарибӣ да план надорӣ? Бародарои ғарибу қадар, мисол, мухлисои шумо основной дар Россия. Мегирем, ака. Ох, загран барои клуб, загран дар кор нест. Ака, ман Россия мерам. Колхози Россия. Россия. Колхози Россия рай ҳоз мебарад бе загран. Шӯхӣ мекунем. Марам агар серьёзно, агар мақсади ту, мисол, дар соҳаи реп мухлис медоштум, дар ҳамаш медонам, ки дар ғарибиянд бачако, ҳамон қадар одаме. Баром чиндани гӯш ки, хай, гап дар чинда нест, ту бисёр чизои безеб чиндагӣ. Гӯш ки, Наврӯз, короче, ма агар ами, мисол, ба ҷои ту мебинам, мухлис ам қачи я бало қада, ту даже возможно кӯшиш мекардам, дар Россия як концертча мемондум, ки бачако кайф мекардам. Мақсад ки ами чизоро ма анализ чиста концерт намерасам чизода. Уҷа ягон организатор намешавад? Организатор бояд ёрдам бошад, ягон кас ёрдам кунад. Бина, ана як кое ки гуфтем, то что ку расхода ба кала мегиранд, фоида да кушанд. Ам хеле маслиҳат кардем. Ами як кора ма именно барои ҳамин розӣ шудем, ки я бинани айсуси чишомиша, як кор бора ёд бигиранд, фоидаи ма. Този загран тайёр карда рафтан барои чия сабабаш асосан? Ту мерай, миёй бо ё ки кор? Як соат пас чӣ гап меша, ҳеҷ кан намедонам. Не, нақша дох, чӣ план? Мардак буд, ман бояд бирам ина Москва да. Охи, мерай, миёям, хеле план я тамошо кун, биёй. Насибо, ҳамун ҷое. Ком шаҳр? Москва мерам, ака, шаҳр Питер мерам, Екатеринбург, се чор шаҳр буд, ака, ман кӯшиш мекунам бигардам. Дурӯғ нагӯем, батлоро тамошо кунӣ, раҳкӣ бошӣ, батло намешаванд, загран наги. Батло намешаванд. Тран медонӣ? Ака. Не, ки ҳамин рӯз видеои кира дидам, аму акаи Сината тамошо кардам, мега, ки ака кишон аниқай мега, намедонам. Ралика мибира қатъи миби чӣ кардагиам, мега, аниқай. Хай, намедонам, хай, ужа мо кор надорем, хай, худо бишава, моро тарафдори ҳамоем, ки бишава. Агар Синат сахт бигира, ҳардиш мешава. Не, ҳо, агар ма ба ҷои акаи Синат, мисол, хай, аки кори вой, ман ҳеҷ дахолат намекунам. Ман видеом дар гуфтаги будам, акаи Синат, ки то что и ба ҳар роли ки той калон дора, намешнисёзи, ака. Гапҳои зур мекунам. Чӣ мекунанд? Хиёли бояд, ака, ҳамчун як нафаре ки ҳамин чиза ташкил кардиу масъулията пурра ба кала гирифтӣ, бояд ҳам хеле масъулията вобаста ки ба он бахтеро, ки бигзаронанд ҳамин чиза. Ай гузарондани ӯ, мисол, баъдӣ намерасам, ама барои баъдӣ нагуфтеса, хубӣ мешавад, мешинем, тамошо мекунем, хеле, ака. Кайф мекунем. Бо як видео дига дар борашон мекунем, як видео дига. Мо ма те тай мекунем, ака, рептиҷи 11 та мекунем, дум баъд. Думбадумаш мегиранд. Хай, мо тарафдорем, ки бишава, беҳтарин мешавад, тамошо мекунем. И мардум ки жда дора, нашава и чиз гарани удари безебай да мухлис мардум. Намешавад. Мешава, бовар ки ман вақте мегӯм намешава, шӯхӣ мекунам. Ман боварӣ дорам, ки мешава, точно. Агар шон ку ака, ина ман мақсад прогноз мекунам, ягон нияти ганда не. Агар ҳамн шоне ки ё давра 2014 буд ку, ина шони ҳозира агар 10% ҳамн шон боша ку, намеброям. Агар 10%-ш боша, оле ки зиёд зиёд ча. Не, ана. Чи ака? Барои ки райдер киҷо, абада киҷо. Барои соперники протившон. Не, ана. Мезад батл. Масалан, оз ма ай гапи чанд минут пеши худат мисол овардам дар ин гапат, ки ту гуфтӣ, ки ман уз чанд сол пеш мисол беақл будам, ози хайши худо ба ҳақ ҷаги. Ӯ шонам ӯ чанд сол пеш буд, мисол ягон ман ман ягон кори чиша надидам, чанд сол пеш буд, мисол дар реп ягон. Мисолшам гуфтесем, соли 2014 дар мақсад ба қуввате ки ӯ чен буд, ҳозир агар 10% ҳамчунашам ки мебуд, и батл намебурум. Қувват мисол чия? Ту гол садаки мети, мардак бурӣ? Не, ҳеҷ кадак кадом мушки ҳам батл кунам. Не, ин мненияро гуфтан ягон ҷои вай надорад. Нигоҳ, кака, ай Усмони аз сан ғалтид, меган кубра бинара ё мода? Ин саволам хеле тофтест, ака. Чизе ки намешавад, чизе ки чӣ хел мо пешакӣ чӣ кунем? Барои ки ака, мадам сахт мерасид вақте ки ма дар дани дари он ҷои батлкунӣ Прайд даем ё ки дани дари кинотеатри Ватан даем, одамо меян, ҳатман салом алейк мекунам, батли ма омаган, меган: «Э, батл мешавад?» Дурани зал дамужа мега: «Батл мешавад?» То ҳамин дараҷа боварӣ биромада будӣ? Охи, барои чӣ? Ягон сабаб нест. Сабаб чӣ буд? Батли ма ленд резинка шид ку. Ина организаторе ки батл гузарондастан ку, кадомиш резинка накардеста? Кадомиш ҳами гап пагу биромад кард? Чия нави не, и сабабаш дар маҳкам будани раҳое ку. Сабабаш, ака, реперои сабаби резинкаш. Батли бат и бачора меги, батли отдельно, любой батл омада назар. Реперои мо чун ака Криштиан Роналду мегиранд, Месси, о рафторои навора мекунанд, ака, барои ҳами як нуқта сабаб мешавад, ки я батл 20 рӯз як моҳ усу бизанад, бигреза числаш. Айби хидмона реперо, характери хидмона. Хай, минути видео бисёри бачид. Хай, не ки гапҳои нормали барои Ҳабиб ака хидмон ёд гирифта, агар Ҳабиб Нурмагомедов. Чира? Ина бой қаттонра чанд бор отказ кард. Ина ай тоҷико ёд гирифта, агар. Ай тоҷико, ай ту. Ман накардам, ман батли ма лен чӣ шид. Гуфтани яки Ҳабиб мухлиси нави кай хит ки. Ҳабиб бародар, ака. Хай, биё, Ҳабиб, салом алейкум, брат. Биё, хай, чиша, оли як гала ҳабибои тоҷик мебироям, бачаҳакои номошон Ҳабиба мегам, ва алейкум салом, ҳамаи ҳабибои хидмона дахл дорад. Зинда бошед. Не, ман бародар хидмона, мусулмонам. Ман фаҳмидам, ман фаҳмидам. Не, ман чиша гуфтесам да, бародарои хидмона ки мешиносанд, он вора гуфтесам. Ҳабибое ки ина номаш Ҳабиба, мисол, ина пири Наврӯза, мисол, пири Алиҷона, мисол. Сад ҳабибо фақат ҳабиб бошен, ҳабиба нашен дар. Саломат бошед. Саволи охирон ай, хай, Наврӯз. Саволи панҷумай: ягон бор қатъи ягон одам ай пишти ягон 150, 200 сум каштал ба каштал шидагӣ? Мумкин шида бошем, дар ёд нест, ака. Оли ку не, ба фикрам, оли я фикр кунем бо. Қатъи ягон одам, значит, ай пишти 200 сум? Не, ба фикрам. Агар хеле чи пештаракоро бугӯ, ака. Ҷавоби тира ман интизорам. Дар ёд нест, значит, не, ай чиз не. Ёзида не. Қатъи ягон одам 200 сум ҷанг? Не, не, ака. Ман серази одам нест. Пеш буд, ака. Пеш одам буд, одам нест. Не, мақсад чо пеш рафтесам, ман пеш барои як сомон 60 дирам ҷанг мекардам қат ака. Марам будагӣ. Саю ширфурӯшаю касе ҳаст нест ку мешиш тошто катагӣ гарангӣ мекард. Ман кондуктор будам 5 сол. Марам кор кардем чанд моҳе кондукторӣ. Агар ки нама хича дор мекашиданам турбаи дарини Спринтер, ман ба худо завод мерафтам, сума мегирифтам, ба худо. Агар намедошти, ту дилсӯзам набуда. Ака, ба худо қасам, надоштагиш мега. Ана уш. Шитам мега. Наглиёшу хеле. Оши ҷоншон шава, ака, айдили соф кардам. Ягон солдат мешишт, ягон кас медумад, брачка нав айзона биромадам, мешиди, хеле пассажир, ака, як рӯза 500, 600 нам додам. Ова, ова, ова. Минат наша бо ягон шишона додем, ки дальше фроманди бира, чтобы ки надро ягон магазин дизди пизди ягон. Ош наглиян воша чӣ мекарди, ҷанг мекардим барои ясона шаст. Наглигӣ мекард ман. Хит кам, короче. Мерасидам. Хай, акма такси загием бо фаҳмиди, навик ту я сомон, ту я сомон 60 дирам дар разбор кавоши, ман 5 сима додам, ора бесум бурдагием. 3 сима, 5 сима шид, азоб кашид. 3 сима, 5 сима шид. Моментиш дагар, ба номи Алло, Алишер ку одам хеле барои одам ку любой ҷо медраха, яъни арақ 40 градус гармай, арақ, пива, вино мекуна ру тана, любое чизи спиртное мекуна. Ай гармира одам жар мекуни, чор одам ки ами бигирим, 12 сумда бирам, фаҳмиди, 3 суми бидодам. Гӯш 12 сумда. Гӯш каше, ба номи Алло, як хеле хай ба як ҳоли зор хеле ду се одама гирифтагим. Амунҷо камичка дама раси ки 4 сума дастида. Не, гӯш кори, аниқ нест ки, аниқ нест, дар ёдам ки чанд одам буд. Ами ай гармира ҳаждатам мурдам, мурдам, партофтам, гуфтам, бояд ду одам қалам гирим ва раҳбара бирам, ё ду кас гирифтам, ё се кас раҳбара намешид. Хай, нашид одам, рафтам то чира, айнами повороти аэропорт то сад корвона бояд мерафтам. Хай, ду кас буд ё се кас шуда, ёдам нест. Хай, хирсан, хай, оли сума надодаян. Дастатон габинам, хеле наглигӣ раби, дастатон габина чӣ мекунам ман, ки ман мекунам, хеле айдан, хеле мефроям, раҳмат, ака, бахшиш, сума доштум. Хай, э бача, ака, э гап нест, раҳмат, мефроям, меравонам. Хеле ку ох, чиш мегӯй, блаура. Ака, ина ҳолат. Э наглигӣ туф, охи. Ҳолатҳои хитама. Гаштам, танама нигоҳ кардам ку, охи, бла, буй, любой чӣ мекунӣ, нави арақ кадагӣ, пива кадагӣ, хеле сар чуп-чуп, мӯи сар инам тария ку мефрояд, награм, хе мефрояд, дада, дада, э бахши, акаҷон, сум надорам, хайр. Дагами амро арақ айсар я я патро. Номи Алло ку. Нигоҳ, гӯш ка, ака, ту наглиги пассажира мебини, наглиги пассажира меги, дард мекуна, алама ки 3 сината наглиги хитона намегиен таксисту. Мақсад садбаг ки қараболош мебаре. Не, не, осиё ба навбата по-любому таксисторам праздник доран. Ами мо август, ака, саршаи корвон 10 сими бор мекунем. Ма ба худо, давра ки 3 сима буд, ман ҳамун чи нақл дорум, наврӯҷо, ма чанд сол пеш буд. Кадиме таксиста 10 сими одам будага, кадиме ки 10 сими дар саршаи корвон шитага. Ана ту боира лайк монем. Бидон ки эй, ма давраи 3 сими буд, баъд 5 сими мешид рӯзои якшанбе, рӯзои якшанбе аюз 5 сими мешид. Ма бор кардагим, барои чӣ? Барои ки ая тараф мешид кор, кас таксия мефаҳма ҳеҷ чиза, ай корвон одам мешава, аюз холи ушто кашида мерай, ба худо, нос кашида, любой музиката баланд мекунӣ, мерай аюз, барои ки ая тараф мешава. Ҳамун 10 симадам мумкин ҳам хеле шидагиай, мумкин ҳам хеле шидагиай, ки ая тараф одам меғалта, ӯ мошин ба гуз намерава ку, ба газ мерава, ба бензин мерава. Часпикодам чӣ кор мекардем, ака? Ай ҳама кори зуд хуни мардум ҳама ҷафтидем. Бу даврааш ки мо спринтер 3 сум бор мекардем, ягон. Дурӯғо бромесай. Ду баъд ба гузашти вақт бу, ака, ҳамун часпик саршаи корон то омадти 46 тапид мекунӣ. То 46. Ёри мефурӯши. Ҳамун розӣ, ҳам ту розӣ. 2 соата 10 круг шпед мекунӣ, 2-3 соат. Камтар арзонш ка. Не, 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 мекунӣ, ака, ака ҷун. Мақсад нави, ман такси будам, ту такси набудӣ. Ака, хебрем, озина чен кунем. Рӯзи якшанбе ай ҳама чизи туфташ и пробка ҳай, фаҳмидӣ? Ту чӣ бару та сиёҳ дор, ним соата ай ами корвон одам мегирифтӣ, агар ним соата то 46 ҳила мерасидӣ, чӣ хел 2 соат 10 круг? Акай Креалҷон, ӯ одамои хеле як круг 2 минут ҳисоб кора, ай корвон то 46 2 минут. Таксист ҷо шанбе бирем бу. Нигоҳ, таксисто, тема таксисто, ним соат рафти шоуменам, ман реферам такси чарчар. Нигоҳ, кака, 40 минут садбар такси ҳаста ки 3 минут дам меам, хел аста, ака. Не. Ҳаста, ака. Да 3 минут? Ака, 3 минут не, ха, 5 минут дам меам. Оз як бор гап. Нигоҳ, ака, мақсад любой нелегала медонӣ чӣ хеле мекунам спринтерора, ау то что ты меги ним соат дар 46 то корона медае, ӯ мусафедан, ӯ то 46 то корона се бор нос мекашад. Не, хай, мумкин. Аммо ма будам, нека рижи буд, тир бора мекунам. Нека хай, таксиҳои сағираҳо бошанд, вақт механданд, чӣ мекунанд, ҳамин чиз зур мешава. Респект таксисто, бачаҳо. Ман если чо такси будам, кондукторам кор кардем и додарам ҳам хай. Ами я олими немис, ма ба немисӣ намедонам, нек ба тоҷикӣ мегумаш. Гуфтагие ки кор кардан западло нест, кор накардан западло. Кор кардан Олими немиса чо мекунӣ? Раҳматия там мегуфт. Не, аяму дузаге мумкин. Не, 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 не. Мақсад, кор фарқ надорад чӣ корай, ӯ чиз западло нест, барои ки нони хӯрдан табиёви, ӯ ҳама вақт кор корай. Ништяк. Э, биё бас кунем ин барнома. Шапаракон париде. Ин ақиб дай. Биё. Биё, гамисан тема. Шапалак. Ай, пай, Шапарак ай, мегӯянд ё шапалак? Арво ба сар мемонистам. Хай, бародаро, гап бисёри бачид медонам, хай, бахшиши зиёд, ки вақти бисёр тагустум. Не, ака, рост гап зад, бояд монетизатсия бишава, минут просмотр. Не, ин чиза ман медонам, просто бисёри бад шава, бемаънӣ мешава, фаҳмидӣ? Бародарои азиз, бисёри бад гап задаем, ман эра медонам, бахшиш ай ҳаматон, не ки ман барномаро буд мекунам ба як шарте, ки ту ягон ваъдаи мошини битиву барномаро буд кунем. Ҳо. Ваъдаи хуб ами ки агар кадом барнома ака Алиҷон дар бошем, намемонемш дига, инам холи бисёр гапҳои шитоби шумо кайфало бошем, бародаро. Ба фикрам, ки ин ҳамин видео қатъи монетизатсия ака Алиҷон ҳуйшид, бениҳоят аз шумо хурсанда. Ҳазор раҳмат ҳаматон. Да, если чо, дар видеои ралик уже ҳуйшида буд монетизатсияи ман, якум видеомда. Бошида. Агар ту меши, Ико ба баракат танака, ба худо гарам, ба баракат. Э, ико додарои ман охи бисёрш бо фавик, ралик, навик. Ами тоҷико ку вообще, ака, хай бефаҳм, ака, Россия дам буди, Корея дам буди, ака. Биёй хе кунем, иша иҷан мухлисо нависанд, ки бо кира даъват кунем ё ки и вызов та ягон каса. И хеле ҳам идея зурай. Ту кира мехоҳӣ бо дидан дар ин Ик барнома? Биёем, ака. Э, биё, ами ико баса. Се ик ик зада буд, овардем. Бисёран ико. Кира биё, ака? Кира мехоҳӣ ту? Ҳама иқ биёр, ака, та. Иқ? О, Абдурозиқ. Абдурозиқа Чӣ гунаша? мумкин наметонем оварда. Ту метони, ака, бовар ки ту. Хай. Зурам зур, хотирам зур, меган ку мақсад, хай, ки худо хотир қувват. Хотира ака, о, ака. То хазури мардак намераса, подписчико дастгирии шумо ҳами чизода ҳатман Хай. бори бозӣ мекунам. Чор комменти шуморо мехонам. Ҳазор раҳмат. Раҳмат, акхай. Вызов ака. Не, не, вызов нате, ту уже доди вызов там, мисол. На, шумо Абдурозиқа вызов. гуфтӣ, не ки На, шумо. Не, ман чиза да мухлисо ваъда наметавам. Барои чӣ ки, барои чӣ ваъда наметавам? Барои ки ман мумкин натонам ӯро оварда, ӯ брачкара мумкин ман натонам оварда, да. Хай, сабабоша ҳама медона, хай, мумкин ман натонам ӯро оварда, хай, ягон кас дигара кӯшиш Ҳама мекунем. дудар хеле сахт нараса, қиёфаи мақсад майдан дошта бошам, хеле вазмине. Не, ӯ ӯ аниқ намераса. На, намура гуфтесам. Кала гирифтам дар кор. Хиш ба на ҳолеш. На, ҳама вақт чизи калон қимат мешава, майда мегӯянд ку. Не, ҳо, мо ягон чиз гуфтем, просто ҳозираҷа мумкин мо натонем Абдурозиқ оварда, фаҳмидӣ? Ма барои равиш гуфтам. Агар, ҳо, хай, агар, хай, намедонам, хулоса, дар дасти акай Берӯза мақсад. Акай Саид бишина. Акай Саида биёрем. Ана приколе ту дан. Мастер Азияра, не? Не, не, акай Саид. Акай Саид. Тамом, бачако, бинависен ку, чӣ мегӯем? Элм. Барнома Дар вызов дод. Хай, ман гапҳои шуморо мехонам, бо мебинем, ки бисёр чӣ гап мешавад, бо хай валҳақ мекунем. Let's go.